салом дӯстон, имрӯз 7 мӯзани тоҷик дар чемпионати Осиё хубозмоӣ мекунад. Як духтар 6 нафар мардон мебошад. Якумин аз тарафи духтарон дар вазни 48 кг Сумайя Қосимова. ҳарифи он мебошад Фозилова Фарзона аз Ӯзбекистон. аз тарафи мардон дар вазни 51 кг Абдураҳмонзода Акбаралӣ. ҳарифи он Мамаҷанов Муҳаммадқодир аз Ӯзбекистон. дар вазни 75 кг Болтаев Абдумалик. ҳарифи он Абдуфаттаев Абдулазиз аз Ӯзбекистон. дар вазни 80 кг Салимов Некрос. ҳарифи он Юлдашев Ҷасурбек аз Ӯзбекистон. дар вазни 86 кг Ҳаитов Шаҳбоз. ҳарифи он Мирҷанов Тимур аз Ӯзбекистон. дар вазни 92 кг Давлат Болтаев. ҳарифи он Юрусбек Улуг Рустам аз Қирғизистон. дар вазни калонтарини ин мусобиқа Аброриддин Муҳаммад. ҳарифи он Зокиров Ҷаҳонгир Ӯзбекистон. ин буд варзишгарони мо. имрӯз ҳамакиса дуогӯ мебошем худованд ба варзишгарони мо қувват диҳад. Омин. мо чемпионро интизорем.